салом алейкум дӯстони азиз, умедворам хуб ҳастем. музокироти амрико ва давлати исломии эрон ба таври зерин бояд идома ёбад. Якум, амрико бояд тамоми пойгоҳи низомиашро дар кишварҳои ҳамсояи давлати исломии эрон, Сурия ба ном давлати исломӣ, Ироқ, Кувейт, Арабистони Саудӣ, Қатар ва 51-ум штати Америка, Израил барҳам диҳад. Ва дуюм, давлати исломии Эрон бояд аз тамоми санксия бояд озод бошад. Сеюм, Америка бояд ба мардуми Ғазза озодиро баргардонад, не ки ғуломиро. Ва давлати Фаластин эҳтироф шавад. Агар Америка ба ин шартҳо розӣ бошад, Америка розӣ аст. Баъд Эрон метавонад бо Америка сулҳ кунад, яъне кӯрагуни стол бишинад. Муҳтарам раис, Сурия, Кувейт, Арабистони Саудӣ, Қатар мо иёро дӯст эълон мекунем. Но иё дӯсти мардуми давлати исломии Эрон нестанд. Агар Сурия, Ироқ, Кувейт, Арабистони Саудӣ ва Қатар дӯсти мардуми давлати исломии Эрон мебуданд, душманои давлати исломии Эронро ҷона мекарданд. Муҳтарам раис, мо ба ягон дину мазҳаб кордор нестем. имрӯз бояд дӯст аз шумо бояд аз душман бояд фарқ кунем. Як ҷон ташаккур, ҳамватанони азизам.